Салом алейкум, ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводораи канал. Баҳри шумо якта мошин, нуқтаи шустушӯи мошинҳо кушода шудагӣ аст дар Сомониён. Шахсиятҳое ки дар якум участка ҳастед, хабардор бошед, ки инҷо ҳам мойка аст, яъне ки мошина мешӯяд. Воқеъ шудагӣ аст дар назди роҳи физличени, яъне ки байни ҳамин идораи колхозу физличени ва назди стадион. Метавонед омода инҷо бо нархҳои арзон мошинотон хоҳ об занед, пылесос ми, чӣ кое ки набошад, дар инҷо барои шумо устоҳои профессионал, яъне ки мойкачии профессионал мошинои шуморо бо нархҳои арзон мешӯянд, дӯстон. Инам бошад барои беҳбудӣ барои шумо, дӯсто, ки хеле мошинотона авора нашуда, ба ҳар ҷо нарафта, мошинотона тоза кунед, дӯстон. Воқеъ шудагааст ин дар ҳамин назди роҳи физличени. Ана, дӯсто, марҳамат кунед ҳаматон ба ҳамин мойкаи акои Шукриддин. Ана, имрӯз баҳри шумо андаке аз ҳамин рафти кори шӯяндаҳои мошинои ҳамин шустушӯи Имординов. Мана, дӯсти азизи мо, акои Имординов Шукриддин.